ифтитоҳи расмии сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон воқеъ дар шаҳри Исфараи вилояти Суғд ва ноҳияи Ботканти вилояти Боткант аз ҷумлаи рӯйдодҳоест, ки боиси рӯҳбаландӣ ва хушҳолии халқҳои тоҷику қирғиз гардид ва ин падидаи нек дар рушду густариши муносибатҳои дуҷониба нақши муҳиму калидӣ дошта, дар саҳифаҳои тарихи навини давлатдории ду кишвари ба ҳам дӯсту ҳамсоя абадан бо ҳарфҳои заррин сабт хоҳад шуд. рӯзи фараҳу шодӣ, ҷониби ҳамдигар боз намудани оғӯши дӯстӣ дар арафаи ҷашни ҷаҳонии Наврӯзи оламафрӯз дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон. ин рӯйдоди муҳими таърихӣ, ки дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии Қирғизистон ба вуқӯъ пайваст, ба рушду густариши минбаъдаи муносибатҳои сиёсӣ ва иқтисодию иҷтимоии ду давлати ҳамсоя заминаи воқеӣ мегузорад. шаҳрвандони ҳарду кишвар бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот, ташаббусҳои неку созанда ва амалкарди дурандешонаи сиёсии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Ҷапаров ба вуқӯъ омадани рӯйдоди таърихӣ, ифтитоҳи расмии гузаргоҳи сарҳадиро ба ҳамдигар табрику муборакбод мегуфтанд. имрӯз мо дӯстҳои худомоя аз тарафи давлати Қирғизистон дида боз хурсанд шудем, барои он ки халқи мо аз қадиму лайём дӯстигарӣ доштанд, ба якдигар рафту омад мекарданд, ҳама анъанаҳои миллии қати якҷоя ҷашн мегирифтанд. рафту омади бисёре доштем. шарофати анаҳми сиёсати имрӯза давлати соҳиб истиқлоли кишвари азизамон, ин дӯстиҳо боз барқарор шуданд. мо дӯстҳои деринаи худро боз имрӯз аллакай дидем. хурсандии онҳо ҳам канор надорад. албатта ин сулҳу файзу баракаташ зиёд аст. сулҳу файзу баракаташ ба тамоми мардуми ҳам Тоҷикистон ва ҳам Қирғизистон албатта мерасад. Ассалому алайкум, ҳурматли қирғиз элим, тоҷик элим. ман пештар дар Тоҷикистон зиндагӣ мекардам. чанд сол аст ки дар Қирғизистон умр ба сар мебарам. ман имрӯз бисёр хурсандам ки сарҳад боз кушода шуд ва мо имкон пайдо кардем ки ба дидори ҳамдигар бирасем. ман аз дидори дӯстони тоҷик хеле ва хеле шодам. гумон мекунам ки муносибатҳои мо дар оянда боз ҳам ривоҷ хоҳанд ёфт. ман аз фурсати бисёр муносиб истифода бурда ба сарварони ду давлати ҳамсоя изҳори сипос мекунам. ба онҳо барори кор хоҳонам. дар тантанаҳои ифтитоҳи расмии сарҳади байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон баробари роҳбарони вилоятҳову шаҳру ноҳияҳои ҳамсарҳади ҳарду кишвар, ҳамчунин аз ҳарду ҷониб ҳазорҳо нафар сокинон ҷамъ омаданд, ки пайке аз хурсандӣ ва устувории дӯстиву бародарӣ дошт. таъкид гардид, ки дӯстӣ сарҳад надорад ва изҳори умед карда шуд, ки дар оянда байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон муносибатҳо дар ҳама самту соҳаҳо аз ин ҳам бештар ривоҷу равнақи тоза меёбанд. сокинони шаҳру ноҳияҳои назди сарҳадии Тоҷикистону Қирғизистон ин рӯйдоди фараҳбахшу таърихиро дербоз интизор буданд. дӯстӣ ин як неъмати бебаҳост ва ҳамин сулҳу оромӣ дӯстӣ ҳаст, ки кишварҳо тараққӣ мекунанд, обод мегарданд, мардум осоишта зиндагонӣ мекунанд ва дар ҳама хонадон тӯю сур ба назар мерасад. ва инро сарварони ду давлат дарк намуда имрӯз дар замири ҳар як мардуми дӯсту ҳамсарҳад як тухми дӯстию бародариро коштам, ки ин боиси сарбаландию хурсандии ҳар яки мо аст. ва имрӯз марзҳо кушода мешаванд, мардум хурсанд аст. имрӯз дар фазои тантанавӣ
مردم خرسندی میکنند و این یک نعمتی بی‌بهای است که مردم مشتاق بودند. برای ما ساکنان نزد مرزی امروز یک روزی خاطرمان است. ما باز امکان یافتیم که به دیدار هم برسیم. سرحد دولتی گشوده شد. این با سیاست باوقاری پرزیدنت های دو کشور تاجیکستان و قرقیزستان عملی گردید. ما من بعد رفت و آمد میکنیم و دوستی رو پاینده نگاه میداریم. افتتاح رسمی سرحد دولتی رفت و آمد شهروندان هر دو جمهوری را به طور نظررس آسان می‌نماید و در نتیجه برای نزدیکشوی و یکدیگر فهمی خدمت خواهد کرد. در مجموع آن برای رشد و منبعث مناسبت‌های تاجیکستان و قرقیزستان شرایط مساعد فراهم می‌آورد. شهروندان تاجیکستان و قرقیزستان گشوده شدن سرحد را رویداد تاریخی عنوان می‌کنند و می‌گویند این تحولات که با اراده سیاسی سران دو دولت به عمل آمد پیش از همه به منفعت هر دو کشور میباشد. زنده بادا شهرتی همسایگی، زنده بادا شهرتی همسایگی، کم بادا دولتی همسایگی، کم بادا دولتی همسایگی، زنده بادا شهرتی همسایگی، زنده بادا دولتی همسایگی. واقعا هم نوروز رمز پاکی، رمز آزادگی، رمز مهر و محبت است. امروز مردمان کشورهای تاجیکستان و قرقیزستان بسیار هم خوشبخت و سرفراز از آن هستند که سرحد بین این دو دولت گشوده گشت. از پیشتر مردم تاجیک و قرقیز با هم رابطه دوستی داشتند، رابطه خویش و تباری داشتند و امروز از گشوده شوی سرحد آنها خیلی خوشبخت و سرفراز هستند و آنها من بعد می توانند رابطه خویش را با همدیگر با یک مهر و محبت و صمیمیت ادامه دهند. این البته از سیاست صلح پرورانه و خردمندانه سران دو دولت شباهت می دهد. محض در عید نوروز بین الملل گشوده شدن سرحد بسیار هم فعال نیک است. گواهی از آن می دهد که بین این دو ملت مهر و محبت، خویش و تباری و دوستی تا ابد پاینده می گردد. باز شدن سرحدهای بین دو دولت از سیاست خردمندانه سران هر دو دولت پیش از همه تشبس نجیب پیشوای ملتمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و سرور دولت دوست و همسایه ما قرقیزستان به وقوع پیوست. ما اطمینان داریم که این لحظه هایی که امروز آغاز شد هیچگاه انجام نمیپذیرد و دوستی و همسایه داری نیک تا ابد بین ما جاودان میماند. این رویداد مهم که در عرفه جشن بین المللی نوروز به عمل آمد در گذرگاه سرحد دولتی جمهوری تاجیکستان گلستان شهر اسفاره و هم در گذرگاه سرحد دولتی جمهوری قرقیزستان قزلبیل ناحیه بادکند نمایش مال و محصولات صنعتی، کشاورزی، هنرهای مردمی، مسابقه‌های گوناگون ورزشی و برنامه‌های مکمل کنسرتی در سطح بلند برگزار گردید. намояндагони ҳарду давлат аз намоишгоҳ боздид намуда вобаста ба таҳкими минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорат, иқтисод, сармоягузорӣ, молия, нақлиёт ва транзит, кишоварзӣ, обу энергетика, гумрук, сайёҳӣ, маориф, илм, тандурустӣ ва фарҳанг табодули афкор сурат гирифт. ба муносибати ифтитоҳи расмии сарҳади давлатии байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон ва ҷашни байналмилалии наврӯз сокинони 12 ҷамоати шаҳраку деҳоти Исфара бо оростани хони идона ба намоиш гузоштани таомҳои миллӣ, пешкаш кардани дастранҷи ҳунармандони чирадаст ва ташкили бозиҳои варзишӣ ин маконро ба базмгоҳи ҳақиқӣ табдил доданд. ҳама шоду хурсанд. таъкид гардид ки муносибатҳои дӯстии мардумони мо аз қаъри таърих реша мегирад ва он бояд бо талошу ташаббусҳои муштараки халқҳо то абад поянда бимонад. ин лаҳзаҳоро мо мардуми назди сарҳадӣ дер боз интизор будем, зеро мардуми қирғизу тоҷик ҳамсоягии неку самимона доштанд. чорабинии имрӯза моро водор месозад ки занҷираи бародарию баробариро با محبت و صداقت به همدیگر به دولت و ملت باز هم مستحکم‌تر نماییم. We are very happy because the Navruz Day is coming. Сегодня в наши двери пришел праздник Навруз. Я, как международный учитель, приглашаю всех туристов, всех учителей в прекрасную страну Таджикистан.
Навруз приходит один раз в году, и он всегда останется в нашей памяти. Я очень сильно благодарен президенту Республики Таджикистан за тот труд, который он сделал, за открытие границ и мира и национального единства в прекраснейшей Республике Таджикистан. аҳли фарҳангу санъати тоҷикистону қирғизистон барномаи бошукӯҳу пурмуҳтавои фарогири муштаракоти таърихиву фарҳангӣ, анъанаҳои деринаи ҳусни ҳамҷаворӣ ва равобити негро дар барномаҳои худ ба таври шоиста тараннум ва пешниҳоди иштирокдорони чорабинӣ карданд. барномаҳои рангини консертӣ дар ҳарду ҷониб хеле дилписанду фараҳбахш доир гардид ва шаҳрвандони тоҷикистону қирғизистон, ки дар маросими кушодашавии расмии сарҳади давлатӣ иштирок доштанд, ба ҳунару истеъдоди аҳли фарҳангу санъат баҳои баланд доданд.